салом алейкум дӯстони азиз. дар рӯи экран боз як машинки дига Резван ТВ01. ин одамани конкурс мегузаронд. ин одам уже дела шид. ранги акои бехативаи машиник ба дигар ному фамилия дромайги аст. якди ҷабрдида ига дар кор аст ки заявление бинависа. хоҳиштон мекунам ҳамин видеоро паҳн кунед. як-ду нафар дига дар кор аст. ин одам уже дела шуда. мо кӯшиш кардем ки ин одам срок бигира. хоҳиштон мекунам. WhatsApp дар рӯи экран. анахе кор кардан дар кор аст. ҳамватанони азиз, чизе ки ман мегӯм ҷабрдидо бояд шумо иҷро кунед. заявление навиштан дар кор аст. як модари тоҷик навишт, уже дела дар прокуратура аст. ду ҷабридияи дига ҳамватанони азиз, видеоро паҳн кунед. то охирони 2025 ҳама ёро мо бояд дафт кунем. як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.